Ассалому алайкум дӯстони азиз. Умедвор ҳастам ки хуб ҳастем. Чанд вақт буд ки дар канал видеои абзорӣ надоштем. Имрӯз якчанд телефонҳоро овардем ки яъне моделҳояш тамоман бо дизайни дигар намуд ҳастанд. Шояд бисёрҳо аз як намуд телефон гирифтан танҳо Redmi масалан дизайнаш хеле ин ки Samsung дилгир шуда бошанд. Касоне ки дигар намуд дизайнро мехоҳанд. Имрӯз якчанд моделҳо овардем ки нархашон аз 7000 рубл то 15000 рубл. То 5 телефоне ки бюджетни шумо метавонед ки барои тӯҳфа ё ин ки барои худатон гиред. Агар телефони худатон қимат бошад, барои модар, барои фарзандон, барои донишҷӯён ин телефонҳоро харида падарка кунед ки бениҳоят телефонҳои хуб аст. Дар инҷо наушникҳо оварда гастем, iPhone овардем ва ман хостам ки дар бораи ин телефонҳо кӯтоҳ барои шумо маълумот диҳам. Дар як ҷои роҳат нишинед, ҳоло дар бораи телефонҳо каротки маълумот медиҳам. То охири видеоро тамошо кунед. Ин телефонҳо ҳамаш аз компанияи Infinix аст. Биёед аввал аз телефони арзон оғоз мекунем ки нархи ин телефон 6990 рубл меистад. Агар ин телефони арзонро бо телефонҳои солҳои пеш муқоиса кунем, ба куллӣ фарқ мекунад, чунки солҳои пеш дар ин нарх телефони 64 гигабайта ёфтан хеле душвор буд. Лекин ҳоло бошад ин компания барои мо 64 гигабайтро бо ҳамин нархи арзон пешкаш гардонд. Отпечатки палец дорад, оперативни памяташ 2, боз плюс 2 гигабайт дигар аз дохили памят добавит карда мешавад, яъне 4 гигабайт. 2 камера дорад. Камерашро чӣ хеле мебинед? Хеле хуб сиёнка мекунад. Дар комплектатсияш фақат зарядник дорад. Телефони дуюм Hot 20i 9990 рубл нархаш меистад. Оперативни памяташ то 7 гигабайт, яъне добавит кардан мумкин аст. 4 плюси 3 мешавад. Инчунин памяти худи телефон 128 гигабайт, яъне то 10000 памяти 128 гигабайт. Процессори ин телефон Helio G25 аст ва 7-ядерни игровой процессор. Инчунин батареяи ин телефон бошад 5000 мАч аст. Чӣ хеле мебинед намуди телефон хеле базеб аст. Ранги ин телефон рангҳои хеле зебои ҳархела дорад. Инчунин дизайнҳои телефони Infinix бошад, яъне хеле гуногун ҳастанд. 3 камера, як камераи асосӣ ки 13 мегапиксел. Инчунин отпечатки палец дорад. Хуб, телефони дигарро мегирем. Hot 12 Pro 11990 рубл меистад. NFC дорад. Батареяш 5000 мАч аст. Оперативни памят 8, памяти худи телефон бошад 128. Камераш бошад 50 мегапиксел. Ин телефонҳо хеле борик ҳастанд, дар даст удобна меистанд. Кори ин телефон ҳам хеле хуб аст. Хуб, акнун мегузарем ба телефони дигар. Note 12 нархаш 14500 рубл меистад. Барои тӯҳфа дар ҳақиқат ин чизи арзанда аст. Вақте ин телефонро гирифтам, дизайнаш ба ман хеле маъқул шуд. Экрани ин телефон AMOLED, оперативни памяташ 6 боз плюс 5 гигабайт добавит карда мешавад, яъне 13 гигабайт оперативни памят, ки чунин телефонро ман бори аввал мебинам. Ультратонки дизайн дорад, яъне дар ҳақиқат борик аст. Дар даст хеле удобна мешинад нисбати дигар телефонҳо, яъне ин ба ман зиёдтар маъқул шуд. Дар ҳақиқат телефони хуб аст. Хуб, акнун барои вақти зиёди шуморо нагирифтан, яъне телефони дигарро мегирем. Охирон телефон ин Note 12 2023 ки ин телефони хеле боқувват аст. Барои ҳам бозӣ, барои ҳам программаҳои вазнин, монтаж. Памяти ин телефон 256 гигабайт. Оперативкаш бошад монанди телефони дигар, яъне то 13 гигабайт мешавад. Процессораш бошад Helio G99 игровой процессор, 33 Вт бистрии зарядка. Кори ин телефон баробар аст ба телефонҳои флагмани қимати 50-60 рубла, чунки ҳар чизе ки дар ҳамон телефонҳо дида мешуд, дар ҳамин телефон ҳам ҳамон чизҳоро дида мешавад ва кораш ҳам бениҳоят хуб аст. боварӣ дорам ки пас аз гирифтани ин телефон ҳеҷ вақт пушаймон намешавед. Аллакай ин телефонро мо фурӯхтем, яке аз бачаҳои командаи мо Шодон инро ҳамчун тӯҳфа барои модараш гирифт. хуб, фикр мекунам ки компанияи Infinix дар 2023 яке аз компанияҳои номдор мешавад, чунки барои сохтани телефон ҳеҷ чизро дареғ надоштааст, эконом накардааст. Инчунин нархи арзон ки ман боварӣ дорам ки ба дизайни телефонҳо ҳам хеле аҳамият дода, фикр мекунам ки дар як муддати кӯтоҳ обрӯи худро дар бозор хоҳад ёфт. Хуб дӯстони азиз, худованд нигаҳбонатон то видеоҳои оянда. хайр.